китобхонаи марказии ноҳияи вахш дорои 19896 адад китоб буда, аз ин 3959 нусхаи он бо забони тоҷикӣ мебошанд. бо назардошти он ки бештаре аз китобҳо бо дигар забонҳо алалхусус русӣ мебошанд, китобдорон кӯшиш ба харҷ медиҳанд то хонандагонро бо китобҳои даркорӣ таъмин намоянд. мо китобдорони китобхонаи марказии ноҳияи вахш кӯшиш менамоем ки ба хонандагон адабиётҳоро дастрас намоем. дар китобхонаи бачагонаи ноҳия низ аз 5382 китоб наздик ба 800 адади он бо забони тоҷикӣ мебошанд. китобдорон шароити китобхонаро нисбати солҳои гузашта беҳтар арзёбӣ мекунанд. соли 2020 бо назардошти бемории ҳамагири коронавирус тавонистанд китобҳои тозанашри илмиву бадеӣ харидорӣ кунанд. иштирокчии озмуни ҷумҳурияи фуруғи субҳи доноӣ дар номинатсияи хондан ва зиёд кардани адибони классики тоҷик ва инчунин аъзои фаъоли китобхонаи марказӣ низ ҳастам ва инчунин китобҳои заруриро аз китобдорони китобхонаи марказӣ низ дастрас менамоям ва на танҳо дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ, балки ба чандин озмунҳои дигар, масалан дар озмуни библиоманафор таҳти унвони ҳамнишини беҳ аз китоб махоҳ низ иштирок кардам ва то ба даври ҷумҳуриявӣ роҳат ёфтам ва ҷои сеюмро низ ишғол кардам. Ман дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар номинатсияи адабиёти бачагона иштирок варзидам. Ман дар ин озмун зиёда аз 100 то китоб, 20 то ғазал, 50 то чистон, ҳизгӯякҳо ва ҳамин тавр афсонаҳо, ҳикояҳо, шеърҳои гуногун мавзӯъро хондам. имрӯз масъулини соҳаи маориф ба хубӣ дарк намуданд ки барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониши хонандагони муассисаҳои таълимӣ, шароити китобхонаҳои муассисаҳоро беҳтар бояд кард то хонанда китобу асарҳои даркориро сари вақт дарёфт кунанд. китобхонаи муассисаи таълимии рақами 10 ноҳия дорои 3580 адад китоб буда, аз он 842 тояш бадеӣ мебошад. банда иштирокчии даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони классики форс-тоҷик иштирок варзидам. пеш аз ҳама миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ӯ тавонист озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китобастро дар байни тамоми табақаҳои мардум ҷорӣ намояд, ки ин иқдом барои мо наврасону ҷавонон як нерӯ ва илҳоми тоза мебахшад ки баҳри сарсабзию шукуфоии Тоҷикистони азизамон саҳмгузор бошем. дар доираи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ китобдорон саъй мекунанд то китобҳои фанҳои табиӣ ва улумро дастраси толибилмон гардонанд. ман аз хурдсолиш хеле шавқу рағбат дорам ба китобхонӣ. аз сон дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон иштирок кардам. хеле ба ман маъқул аст ва ин китобҳоро ман бисёр китобҳоро аз ҳамин китобхонаи марказии ноҳия дастрас намудам. бузургону донишмандон китобро аниси кунҷи танҳоӣ, дӯст, рафиқ ва беҳтар аз ҳамнишинони нодон унвон кардаанд. аз ин рӯ касоне ки бештар китоб мехонанд, бештар медонанд ва ҷомеаро низ баҳои мантиқӣ медиҳанд.